рустами эмомалӣ бар зарурати ҳифозат аз марзҳои афғонистон бо осиёи миёна таъкид кард. дар шаҳри Москав макони зисти муҳоҷирони тоҷик оташ гирифта, ҳама либосу ашёи рӯзғорашон сӯхта рафтааст. баста шудани бозорҳо дар шаҳрҳои бузурги Эрон аз пайи тазоҳуроти бардавом. раис ҷумҳури Украина Владимир Зеленский шахсияти соли 2022 дониста шуд. рустами эмомалӣ раиси маҷлиси миллии Тоҷикистон дар нишасти муштараки шӯрои маҷмӯаи парлумонии Созмони паймонии амнияти дастаҷамъӣ ва 15-умини иҷлосияи умумии ин созмон дар Москав бар зарурату аҳамияти тақвияти ҳифозат аз марзи Тоҷикистону Афғонистон ба унвони марзи ҷанубии минтақаи Созмони паймонии амнияти дастаҷамъӣ ва Осиёи миёна таъкид кард. рустами эмомалӣ дар ин нишаст бо ишора ба ҳамкории байни кишварҳои узви Созмони паймонии амнияти дастаҷамъӣ дар муқобила бо чолишҳову таҳдидоти муосир ба тақвияти амнияти марзи муштараки Тоҷикистон бо Афғонистон ба унвони марзи ҷанубии минтақаи Созмони паймонии амнияти дастаҷамъӣ таъкид кардааст. таъкиди рустами эмомалӣ бар зарурати ҳифозат аз марзҳои Афғонистон бо Осиёи миёна дар ҳолест ки Шералӣ Хайруллоев, собиқ вазири мудофиаи Тоҷикистон, ки аз соли 1995 то 2013 дар ин маснад кор кардааст, зимни як суҳбати худ дар военнаи приёмки телевизиони Звезда вазъи сарҳади Тоҷикистону Афғонистонро нигаронкунанда арзёбӣ кард. Шералӣ Хайруллоев гуфт, пас аз хуруҷи нерӯҳои Амрико аз Афғонистон, вазъ дар марзи Тоҷикистону Афғонистон на танҳо беҳтар намешавад, балки бадтар мешавад. собиқ вазири дифои Тоҷикистон афзуд, ки дар сарҳади мо бо Афғонистон амалан рӯзе нест ки заду хурд набошад. ҳукумати муваққати Толибон, ки идораи давлати Афғонистон дар дасти онҳост, борҳо таъкид карданд, ки аз ҷониби онҳо ба марзи ягон кишвари ҳамсояи Афғонистон ҳуҷум суръат намегирад. коршиносон мегӯянд, воҳимаи ҳукумати Тоҷикистон аз ноамнии марзи Тоҷикистон бо Афғонистон танҳо барои ҷалби маблағ аст, вагарна марзи Тоҷикистон бо Қирғизистон ба маротиб ноамнтар аст ва ҳамасола даҳҳо нафар кушта мешаванд. аммо ҳукумати Тоҷикистон аз ин нигаронии камтар дорад. дар шаҳри Москав дар макони зисти 12 муҳоҷири тоҷик дар пайи канда шудани сими барқ ва афтодани он ба боми бино сӯхтор ба амал омада, ҳама либосу ашёи рӯзғорашон сӯхта рафтааст. ба иттилои Радио Озодӣ, ҳодиса нисфирӯзии 5 декабр дар маҳаллаи ба номи Пушкини пойтахти Русия рух додааст, аммо худи муҳоҷирон осеб надидаанд. ба иттилои манбаъ, лаҳзаи сӯхтор бошандагони хона дар кор буданд. муҳоҷирони тоҷик дар Москав дар як сохтмон кор ва ҳама дар як манзили дутабақа зиндагӣ мекарданд. дар Русия беш аз 1 миллион муҳоҷири тоҷик кору зиндагӣ мекунанд. бисёре аз онҳо дар ҷойҳои зиндагӣ доранд, ки бехатар ва барои зиндагӣ амн нест. дар аксар ҳолат мақомоти Русия худи муҳоҷиронро гунаҳкор мекунанд, ки қоидаҳои зидди сӯхторро риоя намекунанд. муҳоҷирон мегӯянд, мақомот ва корфармоёни рус барояшон шароити дурусти кору зиндагиро фароҳам намесозанд. дар пайи идомаи эътирози мардум дар ҷумҳурии исломии Эрон, бархе аз тоҷирони бозорҳои шаҳрҳои мухталифи ин кишвар мағозаҳои худро таътил карданд. тасвирҳои мунташиршуда дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳокӣ аз он аст, ки бахше аз бозори Табрез, бозори бузурги Теҳрон ва дигар шаҳрҳои Эрон низ таътил аст. интизор меравад ин раванд дар рӯзҳои оянда низ идома дошта бошад. гуфтаниз дар пайи ҷон бохтани Маҳсо Аминӣ, духтари ҷавони эронӣ, 13 сентябри имсол дар боздошти гашти иршод дар Теҳрон таҷаммуоти эътирози густурда дар саросари ин кишвар баргузор шуд ва ин эътирозот ҳамчунон дар дохил ва хориҷ аз Эрон идома дорад. раис ҷумҳури Украина Владимир Зеленский шахсияти соли 2022 дониста шуд. таври пойгоҳи Financial Times хабар медиҳад, роҳбари 44-солаи Украина ба шарофати хислатҳои барҷастаи роҳбарӣ ва устувории худ ба таърих ворид шуд. таври пойгоҳи Financial Times қайд мекунад, роҳбари 44-солаи Украина ба шарофати хислатҳои барҷастаи роҳбарӣ ва устувории худ ба таърих ворид шуд.
Financial Times бо нашри як матлаб дар бораи роҳбари Украина навиштааст, ки бисёре аз украиниҳо пеш аз оғози муноқиша бо Русия Зеленскийро назарашон намегирифт. ӯро як масхарабозе медонистанд, ки аз уҳдаи масъулияти мансаби баланд баромада наметавонад. аммо гуфта мешавад сиёсатмадори 44-сола бо намоиши барҷастаи сифатҳои роҳбарӣ ва устувории худ ҷои худро дар таърих ба даст овард. Financial Times интихоби худро бо он асоснок мекунад, ки Зеленский ба рамзи қудрат табдил ёфтааст. ин пойгоҳ Зеленскийро бо Уинстон Черчилл муқоиса мекунад, ки ҳукумати Бритониёро дар солҳои ҷанги 1940, 1945 ва аз 1951 то 1955 роҳбарӣ мекард. дар ҳамин ҳол мухолифон қайд мекунанд, ки пас аз анҷоми низоъ Зеленский низ мисли Черчилл метавонад дар интихобот бо шикаст рӯбарӯ шавад.